Саломат бошед ки аввалаш ки хуш омадӣ ба ҷоймо. Акалон тараф омадӣ. шаҳри Кӯлоб ака. бисёр меём. Хоб бародари азиз, дар мо ду намуд тавбат ай. Личени гаймарит ҳиҷома. Мақсад бемори гаймарит шумо чанд қашеге? Як 5-6 сол шид ростиган доктор ҳам дисте бароям тавсия дадан шуморо омадем инҷо. Хоб акаҷон, иншалло ки ози тавбата медонем, баъд тавбат кардан результат хитом мебинем. Мақсад гамузем чӣ гуфтем? Хуш омадем. Хоб акаҷон, баъд тавбати ҳиҷома гаймарит чӣ хест? бовар ки ака 100% бодри хидмат кардестам. ранги ки ай модар нав таваллуд шидаги сабук майда ҳамаи бародару да тавсия метум ки биёян ҳами акада мақсад личени бигирам ба чишми хичон бубинан. ман 100% боварӣ дорам ки ҳами акада раҳмат мегӯян ака. бовар кунед. Дидан кай бувад шунидам кай бувад монанди дидан. зинда бош ака, худо дусто дарда набинад. акаҷон, ярон кардиш набоша, ӯзир зиёд. ҳама 100%